салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали оилавии мо. Умедворам хонободу тансиҳат ҳастед. Чӣ хеле ки мебинед олболуро чинда овардем. Акнун ҳозир мулоим ва сахташро ман ҷудо мекунам. баъд аз он ба ҳазур пухтагиҳояшро варенӣ мекунем ва камтар сахтарашро кам под худо хоҳад бо ман бошед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. инаш пухтагӣ, инаш сахтар мана ҷудо мекунем. безебшудагиашро ҷудо карда мепартоем. чӣ хеле ки мебинед шуда тоза мекунем ва ба кор сар мекунем. раҳмат духтаро ки моро дастгирӣ мекунед, ин қадар суханҳои нағз менависед, вақти худро дареғ надошта видеоҳои моро тамошо мекунед. худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. худо хоҳад дар навбати худ боз ман кӯшиш мекунам ки влогҳои беҳтаринро пешкаши шумо гардонам. мо инро аз донакаш ҷудо кардем ва ҳамин қадар чӣ қадаре ки ҳамин олболу буд ҳамин қадар шакар меандозем ва мемонем истад чанд соат. олболуи мо аз шаб то саҳар истод. акнун 15 дақиқа меҷӯшонем ва боз мегузорем хунук шавад. як бори дигар боз 15 дақиқаи дигар меҷӯшонем. чӣ хеле ки мебинед кафкҳои варениро гирифта мепартоем. банкаҳоро дар ҳавли об медорем ва кришкаҳояшонро дар об меҷӯшонем. баъд аз он варениҳоро ба банкаҳо бардошта назакак маҳкам мекунем. баъд аз варенӣ боз ҳам компот мекунем. чӣ хеле ки ман дар аввал гуфта будам, компотро чанд хелашро медонем, аммо имрӯз танҳо олболу, шакар ва обро якҷоя меҷӯшонем ва маҳкам мекунем. дар як коса олболуи мо як пиёла шакар мувофиқ меояд барои компот дар як банкаи 2 литра. дар ин ҷо ҳамаи банкаҳоро шукронаи худо тамом кардем. акнун дар зимистон кӯлоқа ки тобистон мева яки зимистон. шукронаи худованд ки ба канали мо хоҳаракҳои нав меҳмон шуданд ва хоҳиш карданд ки бисёртар пухтупазҳоро нишон диҳам. бинобар ҳамин хостам имрӯз михел як паҳлаваи зебо бо лаззат ва осонро нишон диҳам. барои хамири паҳлаваи мо 450 грамм орд, 180 грамм маргарин ё ин ки сливочное масло, 2 дона зардии тухм, разрыхли тел ва камтаракак намак лозим мешавад. ҳамаи инҳоро бо ҳам омехта карда хамири мулоим тайёр мекунем ва инчунин 150 грамм сметана, ванилин.
خمیر پهلوه را به 4 قسم تقسیم کردم. 2 зволаи калон ва 2 зволаи хурдтар. ҳамашро звола гирифтам. чихелек мебинед дар пакет гирифта монда. акнун 350 грамм чормағзро камтаракак таф медиҳем. камтар майда мекунем. шумо метавонед дастӣ майда кунед. бо 1 стакан шакар ва 3 дона сафедии тухм омехта мекунем нағзакак. як зволаи калонро гирифта тунук мекунем баробари листамон ва маҳсулотро ба 3 қисм тақсим мекунем. начинкамонро камтаракашро дар рӯи якум қабат тунук карда, боз яке аз зволаҳои хурдро гирифта тунук карда мегузорем ва боз аз болояш начинка, боз яке аз зволаҳои хурд, боз начинка ва дар охир 1 зволаи калоне ки монда буд тунук карда аз болояш мемонем ва бо корча ба тарзи дилхоҳи худ бурида зардии тухмро мемолем. паҳлаваро пухта тамом кардам. акнун дар рӯяш асал мемолам. чихеле ки мебинед хело паҳлаваи зебои болаззат мебояд. шумо ҳам метавонед дар хонадони худ чунин паҳлаваро тайёр кунед. боварӣ дорам ба ҳамаатон писанд меояд.